яъне ки боз 5 феврали соли 2025 бигӯем ки дар як сол ба мигратсиони картаи гости ҳар вақте ки шумо ҳозир бирен агар ҳуҷҷат пешниҳод кунед. Салом тамошобинони канали Юрист TJ. дар мавзӯи як тағйиротҳои нави дигар дар Федератсияи Русия маълумот пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк монед дар видео. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо то 90 рӯз дар як сол. Тағйироти муҳими муҳлати будубош дар Федератсияи Русия аз соли 2025. Яъне ки ҳозир аввали сол мебошад, боз дар қонунҳои Федератсияи Русия чандин тағйиротҳои дигар барои шаҳрвандони хориҷӣ ворид карданаш мумкин аст ва худо хоҳад мо ҳаррӯза информатсияҳои навша ҳамин хел видео карда барои шумо мефаҳмонем, то огоҳ бошем. Аз 1 январ то 31 декабри соли 2025 аз нав барқарор кардани муҳлати будубош бо роҳи баромадан аз сарҳад имконнопазир мешавад. дар ин бора вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. яъне ки пештар мисол меёбам ва шумо бо диққат гӯш кунед, касое ки мигратсиони картаи гости мегирифтанд, вориди Россия мешиданд, 3 моҳ ҳуқуқ доштанд ки бестанд ва аз Россия мебиромаданд, бо 3 моҳ пас ҳақ доштанд ки бираванд Россия ворид шаванд. яъне ки 3 моҳ пас дубор иҷозат буд. бигӯем ки дар як сол ба мигратсиони картаи гости 6 моҳ иҷозат дода шидагӣ буд. вале айни ҳол ҳамира бигӯем 3 моҳ карданд. вақте ки шумо вориди Федератсияи Русия мешен ба мигратсиони картаи гости 3 моҳ ҳуқуқ доред ки бестен, баъди 3 моҳе ки аз Россия мебароен, баъди 9 моҳ метавонед ки бо айсари нав сафар бикунед. чун ҳар вақта ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои ворид шудан ба Федератсияи Русия раводӣ лозим намешавад. тибқи қонуни нав ки баъд аз соли нав қувваи қонунии худро пайдо кард, агар ки патент нагирифтаву қайди муҳоҷиратии худро дароз накарда бошанд, таҳсил накунанд ё иҷозатномаи зисти муваққатӣ яъне РВП надошта бошанд, дар Федератсияи Русия метавонанд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сол на зиёдтар аз 90 рӯз бестанд. инчунин аз 5 феврали соли 2025 аз Федератсияи Русия тағйирот дар қонунгузории муҳоҷирати Русия дар масъалаи убури сарҳади давлатии сарҳадбонон барои рад кардани вуруд асосҳои бештар пайдо мекунад. барои вориду берун шудан аз Федератсияи Русия боз тағйирот ва иловаҳои нав мешавад. худованд хоста бошад, дар ӯ масъалашам баъдан видео мекунем. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон биред, агар документам надошта бошен, ҳамин одамо аз уҳдаи граница гузарондан мебироянд. номерошон мебирояд, ҳатман аз номи ман қатишон суҳбат бикунед. Султонов нависонда: бояд депортатсия кушояд, лекин ин фақат одамои Россия будагиҳо дорад. депортатсия кушодан вақте ки дар Федератсияи Русия нафаре ки муҳлат шудагӣ, яъне берун биромадагӣ ҳастай, наоборот вақти дастгир карданда метавонад ки муҳлати депортатсияша зиёдтар кунанд ва аз Федератсияи Русия берун бароранд шавад. ин сухане ки худат гуфти ягон асос надорад. Эркин нависондай: патент дорум, аннулировать шидагӣ. патенти нав гирифтан метавонам. патент аннулировать шидагӣ бошад, аз ҳама минуси безебаш ҳамин мебошад ки шумо то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. яъне ҳамун сроке ки якумин бор гирифтагиед то ҳамун ба анҷом расидан шавад. ҳар вақте ки шумо ҳозир бирен агар ҳуҷҷат пешниҳод кунед, ҷавобаш отказ омадан мегирад. Раҷабов нависондай: ассалому алайкум, ака созен, бе патентҳо бояд граница гузашта баъд документ кунанд ё прямой дар ФМС заявление дода документ кунад мешавад. яъне Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки то охири моҳи апрел тамоми нафарҳое ки қонуншиканӣ кардагиянд аз Россия берун бароянд ва абрада вориди Россия шаванд, документҳои худшона қонуниву 100% кунанд, ягон намуд запрет намешаванд у касо. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум сози бародар, ман замин декабр биромадам аз Россия, мегум 15 январ бо бирам, не киномум дар рӯйхат буд, метавонем рафта, пешакӣ раҳмат. ҳамин муҳлате ки додам бироен аз Россия барои ҳамин. мо ба фикрам ки саволи пештарада фаҳмонем, хуб фаҳмидӣ бародар. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи шорумон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир рафтаисай, сар шидай? не, сар шидагӣ нест, аз 1 апрел сар мешавад. як нафари дигар нависондай: шахсоне ки документ надоранд метавонанд ки аз сари нав документ кунанд. бале, аввал бояд аз Россия берун бароянд ва аз сари нав ки ворид шудем метавонем, ягон намуд запрет намешавад. Миров нависондай:
ака баъд қарзи золотая корона ҳеҷ кор намекунам. Агар ки шумо сари вақт қарза споридаеса бошед, не, ягон проблема намешавад бародар. Як нафари дигар нависондае ки ака ҷавоб дед. Ман дар Россия 9 моҳ кор кардам, не ки уведомления патент надоштам. Ҳар моҳ суми патент ма меспоридам. 2 моҳ мешавад дар Тоҷикистон. Вақти рафтан ба Россия ягон проблема мешида бошад. Не, ягон проблема намешавад. Проблема вақти биромадан бисёртар вероятност аст ки бишавад, а вақти даромадан не. Як нафари дигар нависондае салом акаи Сормон. Дар аэропортҳои Россия мегӯянд тағйиротҳои нав шудааст. Ҳамин гап рост бошад? Тағйиротҳои нав дар масъалаи ворид шудан, яъне ки мерем ба Федератсияи Русия медонем, дар границаҳо шудаги назорат ва дар аэропортҳои шаҳри Москва дополнительный проверка, мисол отпечатки супоридан вақти даромадан, тафтиши паспортҳо ҷиддитар шудаги. Танҳо шаҳри Москва аэропортҳош ва границаҳое ки аст аз заминӣ. Тамошобинони азиз ва гиромихадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.